Салом алейкум бародаро, бачаҳо кадоме ки ина Тоҷикистон мерава. Ина як мошинмон Lada Largus 2019 бия мошинмон Volkswagen кадомеда ки дар кора бачаҳо занг бизанед 100% иншааллоҳ мебарем мерасонем то дар ҷо чиётон. ин бачаҳо гуфти япо Lada Largus бачаҳо занг бизанед любое время кадомета ки ягон хизмат шава аз тарафи Тоҷикистон Екатеринбург Тоҷикистон Тоҷикистон сини Екатеринбург ина занг бизанед. Салом алейкум бародаро, бачаҳо кадоме ки ина Тоҷикистон мерава. Ина як мошинмон Lada Largus 2019 бия мошинмон Volkswagen кадомеда ки дар кора бачаҳо занг бизанед 100% иншааллоҳ мебарем мерасонем то дар ҷо чиётон. ин бачаҳо гуфти япо Lada Largus бачаҳо занг бизанед любое время кадомета ки ягон хизмат шава аз тарафи Тоҷикистон Екатеринбург Тоҷикистон Тоҷикистон сини Екатеринбург ина занг бизанед. Салом алейкум. Кадоми срочно душанбе рафтаниай марҳамат Наҷмиддин ай Челябинск. Фақат бачаҳои Челябинскда марҳамат Наҷмиддин Тоҷикистон рафтаестай ба ҳамин мошинаш марҳамат метавонед ба ин номерои ки дар болои экран занг занед. қатъиян бародар метавонед Тоҷикистон биред. срочно рафтаестай ба нархи арзон кадомеда дар кор бошад ай Челябинск марҳамат занг занед. гап занед ки аз номи канали Самбои ТВ Екатеринбург ба шумо салом овардем. иншоалло ки 500 сом скидка будагист. ҳай бопурсем.